прокурори вилояти Суғд Фурқат Хоҷазода аз фаъолияти комиссариатҳои ҳарбии вилоят қаноатманд нест. Вай зимни гузарондани ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят оид ба ин масъала, яъне даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори назар кард. Таъкид намуд, ки комиссариатҳои ҳарбӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ва ҳатто ҷамоатҳо фаъолияти пастро ба роҳ монданд, ки боиси нигаронии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гардидааст. баъзи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар вилоят ва санаи 22 апрели соли равон нишон дод, ки ҳамагӣ 1282 нафар ҷавонон даъват карда шуданд, ки ин 41%-ро ташкил медиҳад ва он қаноатмандкунанда намебошад. дар асоси талаботи моддаи 10 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, мақомоти иҷрои ҳокимияти маҳаллии давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот, корхона, муассиса ва ташкилотҳои дигар сарфи назар аз шакли моликият ва ташкилии ҳуқуқӣ барои таъмини сафарбарии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ уҳдадор буда, барои таъмини иҷрои уҳдадориҳои дар қонуни мазкур пешбинигарида шахсан масъул мебошад. аммо сандишон нишон доданд, ки фаъолияти мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, худидоракунии шаҳраку деҳот, комиссариатҳои ҳарбӣ, мақомоти корҳои дохилӣ ва ташкилоту корхонаҳо вобаста ба тайёрии ҳо даъват ва сафарбаркунии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба талабот ҷавобгӯ намебошанд. дар вилояти Суғд то имрӯз ҳамагӣ беш аз 40% нақшаи даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон иҷро карда шудаасту халос. Аз ин рӯ Фурқат Хоҷазода, прокурори вилояти Суғд, дар ҷаласаи ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ таъкид намуд, ки дар мавриди баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва ҳисси ватанпарастии ҷавонон камбудиҳои ҷиддӣ ҷой дорад. Сабаби онро прокурори вилоят ба камфаъолиятии раёсати ҷавонон ва маорифи вилоят, инчунин ба омилҳои коррупсионӣ вобаста мекунад. теъдоди ҷавонписарони ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбаршуда кам шуда истодааст. вобаста ба ин самт омилҳои коррупсионӣ паҳн гардида якчанд ҷиноятҳо бо истифодаи ваколатҳои мансабӣ содир шудаанд. сабаби дигари саркашии ҷавонон алоҳида аз хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи зарурӣ бароҳ монда нашудани омодашавии онҳо ба даъват дар раванди таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ ва олии касбӣ, инчунин бо подару модарон амалӣ накардани чорабиниҳои ташкилотию тарғиботӣ мебошад. зеро дар баъзе муассисаҳои таълимии фаннӣ омодагии ибтидоии ҳарбӣ пешбинӣ нагардида, норасогии омӯзгорони фанни омодагии дифои ҳарбӣ ҷой дошта, 177 нафар омӯзгорони фанни дифои ҳарбӣ ғайри ихтисос фаъолият намуда, дар 230 муассисаи таълимии дигар бошад майдончаҳои ҳарбӣ ташкил карда нашудаанд. мушкилоти ҷиддии сафарбаркунии ҷавонон ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро прокуророн мавриди санҷиш қарор доданд, ки он ба вуҷуд доштани ҷинояти коррупсионӣ алоқамандӣ бештар дорад. ҳамчунин гуфта шуд, ки сабаби даст кашидани ҷавонон ба хизмат ин паст будани маърифати ватанпарастии онҳо ва омода нашудани ҷавонони синни даъватӣ дар муассисаҳои сохторҳои маориф вобаста карда мешавад. аммо дар ҳолати онҳо ҳо камбудии қонунбаронӣ зиёд ҷой дошта, онҳо барои дар сатҳи зарурӣ омода намудани даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ ва бо равон кардани онҳо ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ муаммоҳои ҷиддӣ ба миён меоранд. яке аз чунин камбудиҳо ин паст будани сифати таълими ҳарбӣ дар муассисаи таъсиси миёнаи умумӣ, дуруст ба роҳ монда нашудани фаъолияти низои ҳарбии ҷамоатҳо, муомилаи тиббии хонандагон ва ба қайди ҳарбӣ гузоштани онҳо, суст будани ҳамкории комиссариатҳои ҳарбӣ бо муассисаҳои таъсиси миёнаи умумӣ, муассисаи тандурустӣ бо ҷамоатҳо ва корхонаҳо, ташкилотҳо, инчунин ҷой доштани омилҳои коррупсионӣ дар фаъолияти мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, ҷамоатҳо ва комиссариатҳои ҳарбӣ мебошад. дар шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят ба ҷуз аз масъулини дахлдор, инчунин раисони шаҳру ноҳияҳо, мудирони бахшҳои маориф, ҷавонон, комиссариатҳои ҳарбӣ иштирок намуданд. гуфта шуд, ки ҳамкориву ҳамоҳангсозӣ дар сатҳи зарури бароҳ намондани раванди таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимии миёна ва олию касбӣ,
инчунин бо падару модарон дуруст амалӣ накардани чорабиниҳои ташвиқотӣ ва тарғиботӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ аксари шаҳрвандон пас аз хатми мактаб бо хоҳиши худ ба хизмати ҳарбӣ нарафта саркашӣ менамоянд. қонуни мазкур омодасозии шаҳрвандон барои гирифтани дониши зарурӣ дар соҳаи мудофиа бо гузарондани муомина ва ташхиси тиббӣ, чорабиниҳои табобативу солимгардонӣ, тайёрии ҳарбӣ дар муассисаҳои таълимии таҳсилоти ибтидоии миёна ва олии касбӣ пешбинӣ менамояд. тибқи қонунгузории бригадори ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, тайёрии ҳарбӣ дар муассисаи таълими миёнаи умумӣ, муассисаи таълими таҳсили ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ бо хонандагону донишҷӯёни ҷинси мард таи 2 соли охир, яъне таи 2 соли охир таҳсил бояд ҳатман бо гузарондани ҷамъомади таълимии ҳарбӣ на камтар аз 1 маротиба дар анҷоми соли охири таҳсил сурат гирад. ҷамоатҳо дар асоси барномаҳои таълимӣ аз ҷониби вазорати мудофиа таъсис гардида ба роҳ монда шуда, зимни он барои синфҳои 10 ва 11 дар охири соли таълимӣ ба муддати 6 рӯз, яъне 34 соати таълимӣ пешбинӣ шудааст, ки дар давоми он ҷавонон бояд бо қувваҳои мусаллаҳи ҷунуби Тоҷикистон шинос шуда, омодагии тактикӣ, тирандозӣ, асосҳои хизмати ҳарбӣ, обиномаҳо, сабт ва хусусияти он, топографияи ҳарбӣ, мудофиаи гражданӣ, асосҳои дониши тиббӣ ва омодагии ҷисмониро тасвир намояд. яъне вазифаи асосии тайёрӣ пеш аз хизмати ҳарбӣ ин ҳарчи зудтар ба ҷавонон омӯзонидани барномаи мазкур мебошад. дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят ки дар прокуратураи вилояти Суғот баргузор гардид, танҳо як масъала иҷроиши Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. гуфта шуд, ки қонуни мазкур ба таври зарурӣ иҷро нагардида, дар ин самт омилҳои коррупсионӣ паҳн гардида ҷиноятҳо бо истифодаи ваколатҳои мансабӣ содир шудааст. гузорши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.